ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, тамошобинони шабакаи иҷтимоии YouTube, мардуми сарбаланди тоҷик, бародарои азиз, хоҳарои азиз, модарои азиз, падарои азиз, ба ҳамагон маълум аст зиёда аз 211 000 просмотр гирифтагӣ якум навори ахбори озодӣ, дуюм наворашон қариб 20 000 просмотр гирифтагӣ. Ҳамин тағояҳое мумкин шиносед то ахбори озодӣ ба тамоми ҳодисая чӣ кардагӣ. Ҳамин хелон домои чӣ? Хайн дом инам чӯбин бафикрам домото чӯбин буданд. Домои чӯбин дар шаҳри Екатеринбург куҷо ба таго боло? Белоярский район ба Белоярский город аминҷа дорад, шаҳри Майдача. Ҳамонҷо ба дар гирифтагӣ хонашон ягон документ, ягон либосошон дар он хона луҷ буромадагӣ мардум хеш таворошо ёрдам кардагӣ, либос гирифтагӣ, аҳли оилашона қарзу қабула карда роӣ кардагӣ, як духтарчашон дар реаниматсия ҳоле як моҳ шуд таго дидагӣ нестанд. Бо ахбори озодиам тамошо кунед. Асли ҳодиса ҳамеш дар он ҷо ҳай чӣ хел дар гирифтагӣ, чӣ кор шудагӣ ҳамеш аст. Бародарои азиз, ин рӯз худо дар душман набина, ин рӯз дар ягон сари мардум нағалтад, дар ягон одам ин рӯз нағалтад. Як моҳ шуд духтарча фарзандшона дидагӣ не. Аз барои Аллоҳ касе ки метонад ҳамин навора илтимос падилиса кунед, дуо кунед. Касое ки наметонед дуо кунед басанда барои мо. Касое ки метонед қудрат ба тавонои ҳамин тағоба ёрдам кунед. Бовар кунед инҳо мана хат бародаро кати ёфтанд, через бародаро ҳозир омадам пеши ман. Шарм медорам, бовар кунед даже кӯмак пурсанд. Ман гуфтам хат ин рӯз сари ягон кас нағалтад. Ҳозир ин ка документошон ҳам нест, сохтагӣ ҳама вазварашени гирифтагӣ ҳастанд. Як кӯмак кунем ҳамин бародаро мо, ҳамин фарзанди диёр, ҳаммиллата мо дар ҳамин проблемашон, дар ҳамин рӯзи душворӣ як дастгирӣ кунем. Илтимос бародарои азиз, касое метавонед дастгирӣ кунед. Илтимос ҳамин наворро падилиса кунед, лайк монед барои навор хестан. Мо ин ютуба ягон сум кор намекунем. Даниё номерои ҳамин тағоя мемонам, карташона мемонам, ҳама чизошона мемонам. Бародарои азиз, дар связ буред, ҳамин одама дар ҳамин рӯзи душворӣ дастгирӣ кунед. Бародарои азиз, таго ягон гап дошта боше гап. Хай бародарои азиз, хай ин рӯза касое ки дидагӣ худо душман набина медонад. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Сои азиз занг занед, дастгирӣ кунед. Ассалому алайкум. шаҳнозаи 10 сола як моҳ боз дар шифохонаи дар Екатеринбурги Русия барои зинда мондан мубориза мебарад. ӯро ки шаби 21 сентябр сӯхт ба беморхона оварданд. он шаб хонае ки шаҳноза ва падару модару 3 хоҳару бародараш дар он зиндагӣ мекарданд оташ гирифт. дар сӯхтор дар ноҳияи Белоярский 2 моҳ пеш бо зану фарзандон барои кор ба Белоярск омад. дар хонаи як зодаи Ӯзбекистон зиндагӣ ва кор мекарданд. ҳоло Наврӯз Аминбеков аз корфармояш ба додситонӣ шикоят бурдааст. خیلی گفتم پولی خودم ته گفتم پولی خودم بیار من برای خودم پوشاکی یگم وای گیرم. بعد اومد یکم بار 9000 هم داد. بعد 3 روز بعد 20000 هم داد. امیخیل با حاضر 51000 هم موندگی میگفت که تمام